ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот ҳама хелчиро барои фурӯхтан бошад, марама аз сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои крамода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор аст қабул кардем вазд 2106 бо нархҳои арзон. дӯстони азиз, вазд 2107 бо нархҳои бениҳоят арзон аст. Нархи 07 2000 сола нархаш 6000 сомонӣ аст. ва дутта дига опелои хечбек аст бо нархҳои арзон. дӯстони азиз, ҳаст камазои боркаш, хундай соната, дайво некси, опел вектора. дӯстони азиз, хоб ҳаст дайво ласити аст ки бо нархи 18000 сомон аст. ва ҳастай боз опел астраҷи ва дигар нам марко аст ки бо нархҳои арзон мо қабул кардем ва пешкашто мекунем. нархҳо бениҳоят арзон. ва шумо дар ягон реклама бошад, марамат рӯй кунем, реклама мекунем ва курси имза бошад 118 сомонӣ аст. мо бошад навори имзаро сар мекунем то охираш тамошо кунем. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. ваз 2107 аст баъдон ки срочнаи бо нархи арзон дар территорияи Россия. ваз 2107 соли боришаш 2001 сол, сӯзишфуреш бензини холӣ, объем мотори 1.5 литр, коробка механика, сайсари мушин мегад, чотка, 4 дискови престиж мегад дорад, 4 балонои мегад зимни, летни. дӯстони азиз дорад ва мушинча мегад соза, ада ҷош мегад камтар, мақсад ки хеле сарапина не ки мушин мегад соза чотка. нархи мушина мегад 75000 рубл мегад мегем бо муомилаи хуб мегад мекунем, ёки ягон 07 дар Тоҷикистон боша мегад ба 07 алиш меша. ин мошини ҳозираи мо бародарон азиз дар московск ки дар территорияи Россия подмосковида. нархи мошин рубл кади 75000 рубл аст бо муомилаам дорад ва ягон мошини ки дар Тоҷикистон боша мегад ба ҳамхали 07 мегад, ягон намуд боша ай Тоҷикистон алиш меша. дӯстони азиз, хоб якумаш рақамҳои дастии Россия ахираш 9550. дӯстон промои рақамҳои Россия кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои WhatsApp ахираш 570218 WhatsApp дора. обшим ҳардаш кор мекунад, WhatsApp ҳам дора. ба мошиное ки дар Тоҷикистон боша мегад алиш мешад сумаки 75000 рубл дар мақсад ки подмосковида. марама дига маълумотша гирем. мегзарем ба дем мошини фурӯшӣ. дайво ласити аст баъдон ки бо нархи арзон срочна соли боришаш 2006 сол, сӯзишфуреш газ бензин, мотори 1.6 литра, коробкаш механика, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад сайсиан мегад средния, яъне ки рабочий сайсиани. мошин мегад сонаи заводид мешавад. аккумулятор надорад. 4 балонаи ҳолати кори 4 диска. мошин хай мақсад ки ду балон пеш мегад 90%, ду тагаш мегад ахивор 60% сон аст. мошин хай камтар кор дорад, дига маҷош мегад соза. нархи мошина мегад 18500 мегад соҳибшон бо мегад камтар, дига муомила мекунем. 18500 сомонӣ муомила савдош мегад дар назди капоти мошин. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи вахш. территорияи шаҳри бухтар ноҳияи вахш 18500 камтар муомила мешавад. камтар хай мошин кор дорад. мошин ай ҳамун даврш мегад як даст гаштага, яъне ки чанд сола ки мошин як даст гаштага мегад мошин соза. хоб ин промои рақамҳои мегафони дастишон ахираш 8890, дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 20 WhatsApp дорад. ягон савол tomoshabin маълумоти иловагӣ боша, марама занг занед. ин нархҳода ред ки хеле мушкил меқалад, метавонед занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. хундай соната аст баъдон ки мошинаи беҳтарин ҳолат дай соли боришаш 2013 сол, сӯзишфуреш газ бензин, объем мотораш 2.4 литра, коробкаш автомата, ҳолати мошин баъдон беҳтарин мошини сафедай, кондитсионери электропакет, мошин ҳамаш вақти ай вагон гирифтаган мошин беҳтарин ҳолат. мошин мегад 10 моҳи дига мегад ҳуҷҷат дорад. дӯстони азиз, 4 балон навастай, хоб дискаҳо салоншам тозакай. агар ягон мошине ки дар территорияи Москва боша мегад алиш мекунем, маҳрамат баратона пешниҳод кунем. ва мошини ҳозираи мо қарор дорад дар ноҳияи ёвор, нархаш 85000 сомонӣ аст ки бо камтар муомила мешавад. хеле мошинам хеле сайсиан нархшам 120 аст, яъне ки якам мақсад ки сум дар кора мегад ёки алиш мегад дар территорияи Москва. хоб промои рақамҳои Россия ки дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорам ва рақамҳошон дӯстони азиз кор мекунад. ягон мошини хуб агар дар территорияи Россия дошта бошед, ба ҳамин мошин Тоҷикистон будам алиш мешавад. сумаки нархи мошин 85000 аст, муомилаи хуб дорад. дӯстони азиз, метавонед ки кадомто ки алиш мекунед занг занед, кадомто ки мехарем, фақат харидоро бештар маълумотша гирем. фақат мошине ки дар территорияи Москва буда мега алиш мекунем. промои рақамҳошон ва рақамҳои WhatsAppшон бештар маълумотша гирем. срочна метавонед занг занед.
мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. камази фурӯшӣ ҳастае баъдро ки камази яъне боркаш ҳастае сайсении беҳтарин камаз як даст гаштага ва вариантҳои алишиам дорад. соли камаз 1990 сони азиз сайсия мега идеала 10 та балон мегад пачкад сони азиз салоншам тозакай ҳолаташон мега беҳтаринай. вариантҳои алишӣ ҳастае ба Toyota Camry, Corolla, Mercedes-ҳои объёмни обши ва хеле мошинокати алиш мекунанд сони азиз яъне ки Toyota Camry ё Corolla DC обшин пешкаш кунед ё ки ягон Mercedes-ҳои сечка. ва сумаки нархи камаз мега 100 000 сомонӣ аст мега бо муомила мешавад 100 тай бо муомила дорад қарор дорад дар шаҳри Душанбе Гипразия дӯстони азиз. якумаш рақамҳои Вавилон дасти ахираш 1468 яъне ки 1568 ва дуюмаш Тисела инашам 1568 ахираш. якумаш Вавилон мақсад 1568 иш Тисел 1568. хоб вариантҳои алиши бошро марал ба мошинои Mercedes, Corolla ва объёмни ё ки Mercedes ё ки сумаки 100 та муомила дорад. тоқа одамони харидор ё ки метавонен алишкуно занг занем арама. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Opel Vectra A. соли бори 1995 ҳастае ки сӯишвориш газ бензинае. объём мотори 1.6 литра коробкаш механикаи сайстани мошин мега чоткае. мошин мега ҳуҷҷат дорад сони азиз. салон тозак, мотор соз, светои намхели фасонакай. мошин чоткае 95 сол последни выпуски Opel-ои Vectra сони азиз. мошин чоткае. нархи мошина мега 29 000 мегем бо муомилаи хубам мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросон дӯстони азиз. ноҳияи Хуросон 29 000 аст бо мақсад ки муомилаи хубам дорад. парамои рақамҳои мегафони соҳибшона кадоми шумо ки мехарем бо арзон ва савдои хуб дар назди капоти мошин мешавад. рақамҳои мегафони соҳибшона ҳуҷҷат дорад балон ҳолати корӣ дар ноҳияи Хуросон марама занг занед. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания чизе ки барои фурӯхтан дӯстон азиз шумо дар боша марама дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp имо дорад метавонед роӣ кунед мо реклама мекунем ҳам WhatsApp ҳам имо ҳам Telegram дӯстон азиз дар рақамҳои 885 1225 дорад марама дигар мақсад ки мошинтон роӣ кунед реклама ҳам мемонем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон Daewoo Nexia ҳастае ки срочнаи сайистониҳои хуб. соли бори 1994 ҳастае ки сӯишвориш газ бензин мотори 1.6 литра коробкаш механикаи сайистони мошин мегад чоткаи мошин мегад нав мотор кадаги сони азиз хадавоишам мегад нав аккумулятор мегад пачкад сони азиз документам мегад дора салоншам тоза кад сони азиз ва мақсад ки обшин соза мақсад ки ҳамаш 100% карзина парзина мақсад ки дискаи му ҳамаш навай ҳуҷҷатам дорад сони азиз алиш намеша тоқа сумии холӣ. нархи мошина мегад 14 000 мегем бо муомилаи хуби хуб мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи фархорда мошин салон тозага ва мошин хеле ки дасти як одамда гашта светои хеле залатиси светои зура ҳама ҷош кор мекунам мегам мошинча чоткаи арзандае 14 000 сом мегад муомила дорад салон шабин чихел тозакае. хоб якумаш рақамҳои Билайн ахираш 44 дастӣ дуюмаш рақамҳои мегафон ахираш 070918 WhatsApp дора мотор кадаги аккумулятор пачка хадавои ҳуҷҷат ҳамаш мошина мек фақат ҳай мекунем. хоб ягон саволо иловагӣ боша агар оиди ҳамин Nexia фаҳмидан шумо занг занед ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳам ва арзона мекунад дӯстон азиз. аз шумо хоҳиш дорем ки я лайки бепул аз занед фаромӯш накунед навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки ВАЗ 2107 ки бо нархи арзон ва срочна. соли бори 2000 сол ҳастае ки сӯишвориш бензини холӣ мотори 1.6 литр коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад 4 та балон пачка мақсад хадавоишам мегад кадагат сони азиз ҳам берунуш мегад каунтар мегад косметичес кодра дига мегад маҷош 100% мошин созае. ва нархи мошина дӯстон азиз 6000 сомон мегад бо камтар дига мегад муомила мекунад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе теппаи Самарқанда. агар ягон Daewoo Nexia боша мегад болоиш мегад сумете мошин дӯстон азиз нами 07 созай мақсад 6000 сомон аст ки хеле нархода редка меғалтан мошин соза мегад мақсад ки балон ва хадавои кардагиае. сумаки 6000 сомон дар шаҳри Душанбе теппаи Самарқанд марама занг занед бештар маълумота гирем дӯстон азиз ва ягон Nexia дошта бошем болоиш мегад суметем алишам мекунем. якумаш рақамҳои мегафон дасти ахираш 0752 дуюмаш рақамҳои расия ахираш 7073 WhatsApp дорад. маҳрабатон азиз мошинчара айда сатен занг занед бештар маълумота бо худатон гирем.
агар шумо дар махалли мошинчаҳои фурӯшии арзон, мақсад хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан боша, марҳамататон аст дар рақамҳои боло буда 20-20 рӯй кунем, реклама мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Hatchback светои вишной, светои олучагӣ. соли бори 26-1996, сӯзишвориш газ бензин, мотор 1.6 литра, коробкаш механикаи, сайсани мошини ба дрон чоткае. 4 баллони пачка, хадавои кардагӣ, краскаш нав, мотор соз, реактори газ нав задагӣ астасона, чухолакҳои фасонак, люкам дорад. нархи мошина мега 30,000 мегем, камтари дига мегад муомилао мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад. дар шаҳри бухта 30,000 сомон аст, камтари дига мегад муомила мекунем, бисёр не. рақамҳои мегафони дастии ахираш 77, дуюмаш рақамҳои тисел ахираш 75, WhatsApp дорад. кадоми шумо ки дар маҳқуло боша занг занен, бештари маълумотша аз соҳибашон гирем. агар шумо мошинхар бошед, дар комментария монависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст, мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкҳоро занед, фаромӯш накунед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra J ҳастаи баъдрон ки срочнаи соли бори 26-1998, сӯзишвориш газ бензин, мотор 1.6 литра, коробкаш механика, ҳолати мошини баъдрон беҳтаринае. мошинча мега чотка, 4 баллони нав, салон тозак, хадавои сунатӣ ва светои серебриси мошин дурунии 16 мегад гаштагиае. 98 сол. нархи мошина мега 50,000 мегем, бо муомилаи хубам мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. 50,000 муомилаи хуб мегад дар назди капоти мошин дӯстони азиз транзитае. хоб прамои рақамҳои мегафони ҳисобишона ва дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. ягон саволтон бошад ки маълумоти иловагӣ бошад, агар оидаи Astra J фаҳмидан, шумо занг занед, ба шумо фаҳмонда метиҳам. дӯстони азиз, навори моро подписаsh кунед ва лайкотонро фаромӯш накунед, албатта гузоред. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2106 ҳастаи баъдрон ки мошинои советский бо нархи арзон срочна, светои сафед. соли бори 26-1982 ҳастае ки сӯзишвориш бензинаи, моториш 0.6 литра, коробкаш механикаи. мошин мега дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. мошин мега средни состояние, гаштиса мошин, яъне гаштиса мегад. нархи мошина мега 8000 мега, бо камтари дига мегад муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Қурғон Тепа дӯстони азиз. прамои ҳамин рақамҳода мега занг занед, тоқа номера мега WhatsApp надорад. сунат мошин дар шаҳри Бухта гаштиса мега 8000 сомон аст, бо камтар муомила мешавад. кадоми шумо даки маъқул боша, марҳамат занг занед, бештар маълумотои пурраша аз ҳамин рақамҳо гиред. аз шумо хоҳиш ки лайкҳоро занед, фаромӯш накунед ва дар ҳамин комментария нависед ки чӣ хел мошин дар кор аст, мо барои шумо видео карда пешкаш мекунем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Hatchback ҳастаи баъдрон ки срочнаи бо нархи арзон, светои хокистаранг. соли бори 26-1992 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине, мотор 1.6 литра, коробкаш механикае. ҳолати мошин мега соза чотка, фақат як краска мекунем, мошин соза. мошин дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ нархаш 15000 сомон аст, бо камтари дига мегад муомила мешавад. дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ 15000 муомила дорад. прамои рақамҳои ҳисобишона, рақамҳои тисел, кадоми шумо ки мехаред, занг занед, бештар маълумотша гиред. ин буд навори имрӯзаи мо, то видеои оянда.